Бечке соли барориш 96. Мани намуди бернаи мошин, дӯстони азиз. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 488 ҳазор километр пробег. Мани ҳолати салони мошин. Мани ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чанд? Расходаш 10 та газ киди 85 километр мегардад, дӯстон. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 30 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 797 37 83. Opel Бечке соли барориш 96. Ман ин намуди бернаи мошин, дӯстони азиз. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад. Пробег 262. 262 ҳазор. Ман ин ҳолати салони мошин, аввали сиденьяҳо манахи рӯйкашҳои замонави кишидагӣ, дӯстон. Магнитофонаш оригинал гуфтасиям. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Салонашам ҳолаташ хуб. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чанд? Расход баъзе 90 меравад, баъзе 85. Расходаш 10 та газ киди тақрибан 85 90 километр мегардад. Зимистон бе, дӯстон, бо баҳор бе зиёдтар. Яъне ҳолати мотори мошин. Аз сабаби гуфтан ҳаво хунук буданаш моторҳои моика накардем ки ягон ҷо заминкани натиҳад гуфта. Ёдовар мешавем, ҳуҷҷатош то моҳи июли соли 2022. Нархи мошин 30 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 787 78 89. Дево Эсперо соли барориш 96. Ман ин намуди бернаи мошин. Ин ҳуҷҷатош боз 10 моҳи дигар аст, мана дӯстон. Моҳи сентябр анда гузаштагӣ то моҳи сентябри соли 2022. Ман ин намуд аз қафои мошин. Боз қафош ба задний камераам доштааст. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот диҳем. Дохили салон 4 электропакет, оиначаҳошам электроника. Коробкаш механик, ман инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 298 ҳазор километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, аввали сиденьяҳо рӯйкашҳо кашидагӣ, дӯстон. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чӣ қадар? Расходаш 10 та газ ки 100 километр мегардад. Мисолчан, ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 20 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 779 05 97. Сечка Элеганс соли барориш 96. Ман ин намуди бернаи мошин, дӯстон. Пешанда ду патроникҳои пеш. Ман ин намуд аз қафои мошин. Қафош ба ҳам задний камера дорад, ҳам 4 патроникҳои қафо. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чӣ хеле ки дида истодед. 4 электропакет, коробкаш механика, инҷа монитор дорад, центр замок, калиташ мана стоп-старт дӯстон. Пробегаш 237 ҳазор километр пробег. Мани ҳолати салони қафои мошин бисёр дар як ҳолати хуб. Боз ба инҷа люкам дорад. Мотор 1.8, сӯзишвориш газ, бензин. Гази Евро 4. Расход чандта? Расход 8. Газгири чандта мегардад даҳтава? Даҳтава 130 таба 100 сомба 130 километр ба. Даҳтава 85-90. 85-90. Расходаш даҳта газ бе тақрибан 85-90 километр мегардад дӯстони азиз. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 48 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 918 87 46 69. Сечка Элеганс соли барориш 98. Ман ин намуди бердаи мошин дӯстон, якбора ман ин капотчам кушодагӣ. Мотор 1.8, сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро 4. Расход чандта? Расход 10та газгир тақрибан 85 километр мегардад. Ман ин намуди бернаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ман ин якбора багажошам кушодагӣ дӯстон. Қафош бе ин баллони газ дорад. Боз инҷа якта баллони запаска. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, титроник, инҷа CD-плеер дорад, центр замок, пробег 186 ҳазор километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин. Ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. Ёдовар мешим, ҳуҷҷатош як сол намебошад, ҳам оинаҳои сиёҳ шишаш. Нархи мошин 70 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 896 63 63. Chevrolet Cruze соли барориш 2010 дӯстон. Мошин вагон мебошад ва ин намуди бернаи мошин. Як моҳ пеш аз вагон фаровардагӣ гусосиям. Ман ин намуд аз қафои мошин. Қафош ва боз 4 паҳроникҳои қафо. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, ин оиначаҳои пешаш электроника, коробкаш автомат. Дута сиденияҳои пеш гарму хунук дӯстон, инҷа центр замок дорад, мултирол, рӯлош лифт, калиташ стоп-старт. Пробегаш ҳай чипаш нест гусос, ҳозир мефаҳмем. Ман ин ҳолати салони мошин, сиденияш кожини мебошад. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Чорни кожа. Пробегаш 128 ҳазор километр пробег. Мотор 1.8, Экотек, сӯзишвориш бензин. Ҳоли газа дидагиш не. Расход чандта ако? Расходаш 8 литр ба 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 75 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 799 99 00. Ёдовар мешем, ҳамин ман ин замина маслаҳош ҳамаш нав шудагӣ, боз санҷи техникии яксола надорад. Сечка Элеганс соли барориш 99. Ман ин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ин боз қафош ба задний камера ҳам доштааст. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, центр замок, пробег 205 000 километр пробег. Мани ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8, сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро 4. Расход чандта расход? Расход номаълум гуфтосиям. Мани ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 68 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 918 48 00 70. Kia K5 соли барориш 2011. Мани намуди бернаи мошин, дӯстони азиз. Мани намуд аз қафои мошин. Қафош ба 4 парпилоникҳои қафо. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, оиначаош электроника, коробкаш автомат. Дутта сиденияҳои пеш обогрев сидений. Инҷа боз наворотош, бортош компютер, мультирол, ролош лифт, пробегаш 130 000 километр пробег. Калиташ стоп старт. Мани ҳолати салони мошин, сиденияҳошам лифт дӯстон. Мани ҳолати салони қафои мошин. Сиденияҳои пеш лифт, ҳам сиденияҳош кожни, чорни кожа. Бомаш панорама. Панорама бомаш. Мотораш 2, сӯзишвориш газ, газаш заводской дӯстон. Расходаш 12 литр ба 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 100 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 897 89 88. Хундаи Санате соли барориш 2007. Ман ин намуди бернаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, оиначаош электроника, коробкаш автомат. Дутта сиденияҳои пеш обогрев сидений, инҷа монитор дорад, CD плеер, мультирол, ролош лифт, пробегаш 181 000 километр пробег. Мани ҳолати салони мошин, боз сиденияҳошам лифт дӯстон. Инҷа боз люкам дорад. Мани ҳолати салони қафои мошин. Мани дутта сиденияҳои қафо, подголовникҳои қафо, мани мониторҳо ҳаст ҳар ду тарафшанда.